Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Тамошобинони муҳтарам, харидорон, касоне ки аз мо асал мехаред, иншоаллоҳ таоло асали нав баромад, яъне асали ҳаминсола. Ва касоне ки аз 15 кило боло мехаред, иншоаллоҳ таоло барои шумо нархи хуб аст ва ҳамчунон рақамҳои телефонтона менависем. чхеле ки ба шумо маълумай, касоне ки аз 15 кило боло мехаранд, рақамҳои телефоношона менависем, тӯҳфа мондагием $5000. дар он масъала иншоаллоҳ фикр мекунем ки ҳамин $5000 яъне барои 5 одам $1000 бимонем ё $500 бимонем, ё ин ки $3000 барои як кас, $1000 барои ҷои дуюму, $1000 барои ҷои сеюм монем. дар ин масъала иншоаллоҳ фикр мекунем. хулоса ки $5000 тӯҳфа мондагием ва 5-6 намуд асал дорем: свиточный, разнотравий, липовый, лесной, гречишный, майский. инам хеле асалҳо ҳастанд. рақамҳои телефони мо ҳастаи дар болои экран, занг бизанен. иншоаллоҳ ба беҳтарин нархҳо ба ҳама шаҳрҳои Россия равон мекунем, ба Тоҷикистон ҳам равон мекунем. касоне ки мехоҳен тиҷорат кунен, яъне ҳам тиҷорат кунен, ҳам шояд ки соҳиби тӯҳфа шавен. касоне ки дар ин маврид мехоҳанд, занг бизанен. иншоаллоҳ барои шумо советҳои хуб метиҳем, яъне тариқаи фурӯша нишон метиҳем, чӣ хел савдо кунен, чӣ хел дар ин масъала, дар ин бора тоҷир бишен, яъне тиҷорат кунен. иншоаллоҳ ин аз тарафи мо барои шумо як машварати хуб мешавад.